барои дӯстдорони агарот аҳамиятиет ки ин ҳавлии зебо чӣ қадар як боғчаи калон дорад. Ассалому алайкум. Ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дар поёни корвон маҳаллаи Гулпарварда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф худи бозори Корвон, аз ин тараф пости Чимтепа хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хонаи 700 метр тақрибан. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. Аз тарафи Гипраземам роҳ дорад, тақрибан 300 метр мебошад. Аз Гипразем ва худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва дар умум 5 дархона плюс мансард, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед, камтар пас нархи ҳавлиро эълон мекунем. Инҷо дохили бино мебошад дӯстони азиз. Ин бинои дуошшонага. Дар ин бино 4 ҳуҷраи истиқоматӣ, 1 мансарди калон ва ҳаммом аст. ҳавлӣ дар маҳаллаи Гулпарвари шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. Поёни корвон аст. ҳам аз тарафи корвон, ҳам аз тарафи Гипразем роҳ дорад ва дар наздикии ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. Инҷо аллакай дуи мошина мебошад. Дар дуи мошина боз 2 ҳуҷраи дигар аст. ҳавлӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизҳояш меистад, баъзе чизҳошам мебаранд дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо ҳаммом мебошад, временна ҳамчун анборхона истифода мебаранд. Ва ин бошад мансард. бинед чӣ қадар мансарди калон мебошад. Ба ҳазур метавонед як таъмири хуб карда ҳамчун ҳуҷраи истиқоматӣ истифода баред. Ва дар ин ҷо бинои иловагӣ дӯстони азиз, дар ин бинои иловагӣ ошхона мебошад. ва дар ин ҷо панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. Байни ошхонаву панҷум ҳуҷра боз дари байни ҳуҷрагӣ ҳаст. Дар ин ҷо бошад ҳаммом ва дар бари ҳаммом дегдонхона. ва ин бошад ҳоҷатхона дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ 1 миллиону 800 ҳазор сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.